дар имрӯза видео се хонаи фурӯшӣ дорем. як замини фурӯшӣ ва як мошини фурӯшӣ. Агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. Агар шумо лайк мондагӣ намошед, ҳатман дар видео лайк монед. Лайкро дариқ надорем бародаро. Видеоро то охир тамошо кунед. Мо видеоро сар мекунем. Рафтем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. 4 сотиқ заминай. хона деэтажай. 6 дар хона ҳаст. 2 туалет, 2 баня ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 370 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминай. 3 дар хона, 1 баня, 1 кухни ҳаст. об ва светаш пастайни мебошад. документош 100% аст. гирдаш ба семинблок маҳкам аст. хона коробка без ремонт. документош 100%. нархаш 90 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. 3 сотиқ заминай. хона деэтажай. 8 дар хона ҳаст. баня, кухни дар дохили хона аст. хона без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар суратҳо дидестед. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархи хона 400 000 сомон. агар ки харидори аниқ боша мега, дар пеши хона бо савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҳилолӣ. дар 7 сотиқ замин, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. дар наздикиш мактаб, канали об. нархаш бо маслиҳат аст. агар ки каси харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон.
10 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 80,000 сомон. бо арзон мешава мега. касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар эълон. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли бароришаш 2011, объём мотор 1.7, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола документ дорад. мошин состояниш 100% аст. ягон дард надорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. соҳибиш мега срочно сум лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 32,000 сомон. варианти алишиам ҳастай. агар ки каси харидори аниқ бошад, савдо карда мешавад. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ намошед, ҳатман дар видео барои дастгирии мо лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агар тавонед видеоро падилица кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.